Салом духтарако сазен азен саломати хубай нигоҳ кунед чихе арганзаи фасон омадаи новинка гулои хушрӯ мана марамат каседа дар курай кирташам аҷои бод абаяшам дувойкашам хушрӯ меброя ина марамат чанд тарасветка омадагай сери сирх ана хеле диде сериша чихе фасонай розбишам омада буда и гилаш бо дига хеле диде нанги адрас гилакай хушрӯай танада фора май тамошобино алакай сезон шонай ба ҳазур шумо ёра метонен пушен як либосаш 140 сомонай ина марамат каседа дар корай скриншот кунед равон кунед дарав доставщик доставка мекунатуна ягон ҷо рафтандаям варианти беҳтаринай ини цвечам бинен духтарако чихе хушрӯ дина да хотир дошта бошед ма ҳамира тройкаша нишон додам ина материалшам буромадай марамат метавонен хитон материалша харидорӣ карда абая халат чизе мефоратона двойка кирта чизе хоҳен метонен аз и дузонен аҷоиб хушрӯвай духтарако сурат напурсен илтимос скриншот кунед аз рӯи янами набор доставщики мо занакай мебарад дастонда метя бад пула мегира ана бад золотистиш хушрӯва духтару марамат ҳамаи расветкош фасонаи ҳамаш хушрӯвай кадомиш ки шумода махқул мешава шумо ами бигирен аз рӯи навор скриншот кунен партоен доставщик бурда доставкатон мекуна ино фақат доставка доранд тамошобино марҳамат барошон калонакая як чила о як 50 як 60 қайбарш калонакай ина ба ҳазурнами 3 метрш 140 сомай духтаро нархи 3 метрша озима дар назар дорум ина гилдорошам омадай тамошобино нигоҳ кунед иёшам хушрӯ и бо заминаш нигоҳ кунед хеле блеск дора ранги ипек метова хулас ина и цвет чи ном дора бардовия бардовия хулас ина инаи ҳастай ана сиёҳ ҳастай ини сиёҳи гилдорша диден духтарако мана сиёҳи гилдорш ҳаст баданаи омадай ира бинен духтарако 140 сомонай ранги да хотиртон боша нознозак нишон дода буду материалко 600 сом ба чанд сом буд ранги ҳаваяй ина ягон фарқият намекуна фақат ки и материалш арганзаяй ина марамат каседа дар корай бе чихол бе ҳичи мешава ки пуши и қарасветкои хушрӯ духтарако ёра бинен аҷоиб фасон марамат ина кадомеш кадом рангера шумо интихоб мекунед ҳами скриншот кунед равон кунед доставщик бурда мерасона инами сваяй савсчай наворда салатвичай савсчай наворда хохушу наомадистай леки ай пеш цветаш фасони бадай манаи золотистиш ҳастай диден ишам цвети хушрӯ анаи савзам хушрӯ хулас ҳамаш расветкои фасонан кадомеша ки мегирен ҳами скриншот кунен партоен мо шумода доставка мекунем ира нишон додум ина нигоҳ кунед ина ва иқи хушрӯвай абаядам двойкадам хушрӯ меброя ина марамат сезони двойка пуши саршид метавонен дархост кунед ишам абаяда хушрӯ меброя хулас материали навай новинка марамат метавонед дархост кунед дарав бурда шумода расонанд ина баъд тигрош бидан духтарако акози имрӯз ма шумода гили новинкара нишон додам баъд ина бо тигра марамат инаи фиолетовишай хушрӯвай сабука кан танада бароҳатай духтарако ана баъд инаи цветш ҳаст поёнаш че военная мана военный цветш ҳаст анаи цветш ҳаст цветошон хушрӯвакай марамат тигршам гӯен тигршам ҳози арзон шудагай 140 сомон як либосаш да хотир дошта бошед 250 сом буд ҳози боша 140 сомон либосаш шудагай тамошобино ина марамат сафедша диден чихе хушрӯчай хеле нарх ягон ҷода неста и аксияи калонтарин рафта истодай хидмон 250 дода будем дар ёд дошта бошен навор доштем ҳози боша аксия арзон марамат каси харидорай нависен рақамо дар рӯи экран ҳаст